дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Инҷа торговый центр Мандарин. Агар аз дуртар гирем, манахе калон торговый центр. Ман фикс прайс ба омадагӣ будам. Мана инҷа манахе Мандарин ҳаст расмӣ. Аз оҳан сохта шудагӣ. боз хостам подписчикова нишон диҳам ки дар инҷо шаурма ҳаст. Исфара шаурмае. ҳаминҷа тоҷико кор мекунанд. Исфарагиҳо ман барои чи нишон дода истодам, барои ин ки подписчикома бисёраш аз Исфара. Ман гуфтагӣ будам инҷа Исфара ҳаст шаурмаи гуфта. ҳамина якбор шумо ба нишон диҳам гуфтам. Ман магазин фиалкава омдам. Ман ба посудаю полотенцию ҳами халакоя нарху навош лозим буд. инҷанда арчаҳо. манаи хемедарои подписчикои азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз ман барои хонаи нав камтар харид кардам чизҳои якумин дараҷаи лозимиро. ба шумо хостам нишон диҳам ва нарху навоша гуфта гузарам. Ҳамин дега гирифтам. Деги кукмара, покрытидор ва 4 литра. Бисёр дегҳое дидам бе кришка будааст. Кришкаша баъд выбр мекардӣ. ман ба ҳамин маъқул шуд. Баъд ҳамина тавсия карданд чанд кас ки нағз гуфта корфармондагии ҳамкорон. мана худи дег вазмина ки нағз ғафс. як минусаш ҳамин ки мана ин дасташанда пластмас ё ки ҳамон тахта ваяш набудааст. мана ин кришкаш маъқул шуд. мана инҷаш баъзур вай дошта метавонӣ тахтагин ё ки пластмас ба фикрам пластмас. мана мехел ваи худаш кришкаш вазминак, дарунаш мана мехел покрытияошам хушрӯ ҷудо ҳам баъде ки кор мефармон баъд шумо ва бо мегӯем ки чӣ хел будааст. нархи дег 3,500 рубл будааст. 2,500 ба 3,5 литра. 3,500 ба намехе 4 литра. аввал ман фикр кардам ки 3 литраша гирам, чунки ҳозир ман инҷанда кор мефармодаги дегам 3 литра мова нормалӣ мешад, лекин ошба майдагӣ мекунад. ҳамон ба якбора фикр кардаму ҳамон 4 литраша гирифтам. лекин ба фикрам агар барои оилаи мо бошад ман ҳамиқадр нисфаш ба хӯрок тайёр мекунам, чунки кӯдако фақат аз сади сер мебиёнд. фақат ману шавҳарам ва рӯзи шанбе якшанбе ҳастим хонанда халос. дуюм чизи дар кори мо газмол харидам. утюг мо газмол мегӯем, намедонам ҳама ҳар хел. утюг гирифтам. мана ҳамин хел видаш на қиматаша на арзонша ҳамин хел 4000 5000 ба мана ҳамин хел намуд ва газмоло буд то 800 рубл биям буд майдатараш. ман 1800 рубл ба гирифтам. 6 моҳ гарантияш. мана ин ваяшам нағз тагашам ҷои газмол мекардагиш мешад миёна вайҳош чизеҳош дарозакак мана инҳош намедонам примерно 1,5 метр ҳамин хел симаш. ва сеюм чизи гирифтагим ин стакан. ҳамин хел стакан выбр кардаму аввал бо як хулосава омадам ки ҳамин стакани обычни сафеди ман ҳамин хела гирам барои ҳаррӯза кор фармудан, чунки стаканои фасон ваҳо барои ҳаррӯза нежелательна.
6 дона агамон гирифтам. Неки ҳатман барои меҳмон, барои масалан ягон кас хонава биёд, агар дигар хел стаканҳо, скорее всего пиёла мехарам. Пиёлаҳои мадонаям ҳаст инҷа, не хеле қиммат. Ин стаканҳо 50 рубли донаш. Мана ин хел маслёнка гирифтам барои равған мондан холодильник ба 99 рубл ба гирифтам ина. Боз корд харидам. Кордам 99 рубл ба аксияшо достаги буда, скидка 99 рубли ҳама чиз. Магазин ваянда любиминда. Ман бисёр фақат ҳамихе ҷои скидка кофтам ки камтар арзонтар фурод гуфта. Кордам нағз бо ин сабукак барои кор фармудан. Қошуқ давомаш ана ин 2 пачка қошуқ, мана мехе қошуқҳои качестваш нағзтар, қошуқҳои ғафси вазмин, качестваш нағз, мехе материалаш. 2 пачка барои меҳмон ҳамон гирифтам. Мумкин ки худо мо кор фармоем. 1 пачка ин дарунаш ба 6 дона камтар сабуктар қошуқ ҳар рӯза кор фармудан ба ман аз ин гирифтам. Неки ман ба ин қадарам маъқул нашуд баъд аз хонава оварда дидан. Хамали қадарам қиммат не меистад, зиён намекунад. Ва 2 пачка мана мехелак вилка гирифтам. Ин ба мувофиқ вилка набудааст, адо шудаги будааст. Инаш ваяш пачкашанда 3 дона ҳаст. Инаш 3 дона, инаш 3 дона. Якта пачкаш 120 рубли. Инашанда 6 дона, лекин як пачкаш 100 рубл. Чунки ина материалаш ин ба нигоҳ кардагинда пасттар. Инҳоям ҳамин хел 6 донаш 100 рубли. Қошуқи майда нагирифтам ҳоле. Давомаш ба ҳатман дигар рӯзо мегирам. Хонанда буд 1 пачка, барои ҳамин фикр кардам ки ҳозир ба мешад. Ман ҳамин хел сачоқча барои кухня гирифтам. Обкаши нағз бо ин менамояд. Мана инҷа шанда баъд манемхе ваяш ҳай липучкашай мекушоӣ, мегирӣ, сачоқа мешӯӣ, баъд бо ин мақсад ин ҷошанда мехе овезон меистад. Сачоқа инҷа липучкаш гирон мешӯӣ, баъд бо часпонда мемонӣ. Барои кухня ба фикрам кухня удобнетар барои кухня. Гапамам гум кардам. Боз полотенцаҳои майдача, сачоқчаҳо барои даст. 2 то ман ҳамин хел полотенцаи майда гирифтам. Ранги сурхаш, 2 та ранги манехаи сиреневӣ. Инҳо калон не, ман ина барои кӯдакҳо гирифтам, чунки кӯдакҳои ман сари дастархонба бе сачоқча намешинад, асосан ясмин. Баъд сачоқчаи рангаш светли барои кӯдакҳо нагирифтам, ки ман баъди ҳамон доғдор шуданаш ин қадарам кор фармуда наметунам. Ҳамин ба ман ҳамин хел ранги ваеша гирифтам, бардовию сиреневиша 4 дона ҳамагӣ. Барои худомо 2 дона мана ин розовӣ гирифтам. Ин камтар вай ба сачоқчаи кӯдакова нигоҳ кардагинда камтар калон ваяш, неки материалаш як хел. Ва 2 дона мана аз ин кухнива ин дастпоккунива ин қадарам вай нею, ҳамихе кушода болош ба пасудая вай када мондан ба чапа када мондан ба нағзтар. Ин ҳам дарозтар. Ман стакана ин ба печонда мондаги будам, барои ки вай чақ накунад гуфта дуруни пакетанда буд стакан. Ҳам ба камтар вай ғиҷубит шудаги. Ман инҷош калониш ман ҳамин хел. Боз давомаш ман ҳамин хел набор 4 та вилкашай, не ба фикрам 1 2 3
4-5-6 та вилкашай мана мехел ой дасташ тахтагин ин намедонам барои чӣ асосан ба фикрам барои хел салату ваҳони дигар гӯшт ме ягон чиз ба ме худамам нафаҳмидам ина хуштоманам аллакай падарка кардан мана инҳош даруни пакет ба нисфаша паяш дарид мана хел салатанаш 6 та вилкашай сони мана хел тачилкашай сони бо якта мана хел корди калонашай ин корди калон барои тарбуз харбузу мехе гӯштои оя реза кардан ин корди майдачаки гирифтам барои кор фармудан ба фикрам мешавад на первое время вазмин ин яки оригинал ваяш нақс материалаш нақс хай инҳо шакун мебинем кор фармуда ина нархша намедонам ин чунки падарки хуштоманам нархи сачоқчаҳоя нагуфтам ба фикрам инаш мана ин калонаш 60 рубл инам мана инам 60 рубл инаш 50 рубли мана ин майдачаҳо 50 рубли ина ҳамаш магазинои ҳамихе скидка шудостагӣ баъд карточкаҳои купону ҳамихе чизо мешавад ку бисёртар ҳамонҷаҳо гирифтам пеш аз соли нав бози чорнои пятница земегун мехел скидкаҳои вай шудост шаҳрба магазинова хулоса ҳамин духтарои азиз мехе камтар харид кардам чизҳои лозимия бо давомаш ба чӣ ки харам нишон медиҳам нарху навоша маслиҳат мепурсам ягон маслиҳатотон бошад гӯйтон ман фикр кардаги будам ки мо ҳамин каникулба августова вай ба мерим тоҷикистон ба мерим ман онҷа ҳама чиза гиром мебиём мана хе сачоқчаю вилкаю посудаҳоя гуфта чунки унҷанда худаманда мӯл буд ҳамун келиним тӯяманда мондагӣ ҳамаш истодааст бекор ҳамаҳоя ҳамаша гиром мебиём кор мефармам гуфтам дидам ки нашуд раҳо рӯз ҳоли илоҷи рафтан нест баъд харидам первое время кор фармуда меистам посудаи мӯлам намегирам мехе дастархону сачоқҳои бисёрам намегирам чунки ҳамаи мо медонем ки мо акелини мо сандуқ сачоқҳомо дастархономо истодааст бояд ваҳоя кор фармоем вақтҳои аввалба 1-2 дона гурам кор фармуда месим мумкин худо хоҳад раҳо кушода шавад баҳор баравим баъд ҳамаша бардошта мебиму кор мефармоем